ассалому алейкум дӯстони азиз, хонаи фурӯши имрӯзамон дар тарафи Гипразем ва Энди Гарадогда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф бозори Вориси Сомон ва деҳқон бозори Гипразем, аз ин тараф бошад заправкаи Тоҷирон. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ ворид мешавем. Духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 98.6 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошёна иборат мебошад. Бино техпаспорт дорад. Хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Баъзе чизҳои хона меистад, баъзе чизоша мебаранд. Хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, буғчаи кӯдакона, масҷид, бозорча, бозор ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. Боз хотиррасон мекунем ки прихожӣ, ҳоҷатхона бо ҳаммом ва ошхона полошон тёпли пол мебошад. Нархи хона 913 000 сомонӣ, 97 000 доллар боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.